ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. 2 сотиқ заминай хона дошонага. 6 дар хона ҳаст. об ва светаш пастайне мебошад. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 440 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳаст. ай бародаро, агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. 5 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. кухни, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаро сурохшуна фурӯхта мешавад. нархаш 185 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. 3 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. дар наздикӣ мактаб, масҷид, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 347 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Пахтакор. 2 комната квартира дар 4 ошона қарор дорад. 69 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. дар наздикӣ мактаб, садик дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 290 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон. 1 комната квартира дар 4 ошона қарор дорад. 36 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш
180,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, якомната квартира дар 5 ошона қарор дорад. 37 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. доми 5 ошонага. нархаш 200,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбутта. 2 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. нархаш 325,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагида бошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротонро ҳатман дар комментария нависед. айкуҷо хонаҳои, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротонро дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамонҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд бовардан мегирем. ина мехоҳед дастгирӣ кунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоро падилиса мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо боша бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.